салом алейкум мардуми тоҷик ва мардуми ғариб ки ин лаҳза ин навори моро медонам айни ҳол шумо тамошо доред ва саломи худамро аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо мерасонам ва шумо ҳаминро гуфтаниам ки ташаккури зиёд бениҳоят ташаккури зиёд ки сомонаи Rahim Production-ро то имрӯз ва иншаалло медонам ки аз ин пасам дастгирӣ мекунед. Бо дастгирии шумо аллакай видеои мо бо 4-5 миллион расид ва сайт мо подписчикош бошад ба 42-43 ҳазор подписчик расид. аз шумо ма эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дуюм сайти мо дар сомонаи YouTube кушода шудагиай бо номи Rahim Shou ки силкаш дар таи ана ин видео гузошта шудагӣ аст. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам даромада дар он подписатсия кунед. он қадар наворҳо надорад. иншоалло рӯзҳои наздик наворҳои бениҳоят зеборо пешкаши шумо мекунем ва аз шумо эҳтиромона хоҳиш дорам ки моро дастгирӣ кунед то ки дар байни дӯсту душман сайти мо пешравӣ мошавад. худо нигаҳбон. Rahim Production.